ассалому алайкум подписчикони азизу гироми қадр, умедворам ки ҳама каса сиҳат сарбаланд хонобод тинҷ ҳастед. хуш омадед ба канали Бухтар Сити. Подписчикони азиз, касоне ки дар канали мо ирӯз меҳмонанд, ҳатман подписатсия кунед дар канали Бухтар Сити, канала дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо пешравии кори мо ай. Фикри ақидотонро дар комментария бинависед, лайкотонро бизанед, навора падилитсия кунед ба ёру дӯстотон, то ки навори мо паҳн шава. ҳамаи бародарои мо нархи навои мол аймоло боховаршанд харидорӣ кунанд. бародарони азиз, дастгирии шумо пешравии кори мо ай. наворҳои мо баҳри шумоанд. мо дар хизмати шумоем бародарони азиз. касоне ки харидоранд занг бизананд, харидорӣ кунанд. касоне ки мухлиси моланд тамошо кунанд, фақат яктаи лайке ки ҳамин чилик озор намеёбад бизананд, иншоалло ки ягон мушкилӣ надорад. бародарони азиз, мол қарор дорад дар шаҳри Бухтар Собиқ ном Қурғонтепа. рақамҳои телефони мо бошад 917 38 98 78. дар ин рақамҳо ватсаби мо ҳаст. телефони дастӣ 24 соата кор мекунад. любой соат метавонед ки занг бизанед, харидорӣ кунед. бародарони азиз, нагуфта намонад ки мол 5 моҳа биғз ай. мақсад ки биғзиш ба дили пирай, духтур проверка кардагӣ, узӣ кардагӣ ай. мақсад ки ба дили пир харидорӣ кунед. подписчикони азиз, мол масъала аҳлиш, хӯрданаш, биғзиш кафолат дода мешавад. бениҳоят молаки аҳлай, халтасинаки хубам дора. я тобтеса бениҳоят моли аҳлай ки ай кадом тарафе биқапӣ, мақсад ки одати шата бардоштан, рагаштан надора. ин хиш бо диққат тамошо кунед. моли ёша ту усола карданаша иншоалло ки бо қад мекаша калонтара мешавад. 5 моҳ 4 моҳи дига дар 3 4 моҳи дига да иншоалло ки худаш бо мол дига мешавад. фақат минуси мол харобтаре. бародарони азиз, тарбия мега хеле ози дасти мода бо рангуруш дига шид мола. масъала аҳлиш, хӯрданаш ҳамаш ба дили фрай. фақат успед кунед, харидорӣ кунед. подписчикони азиз, мол ягон камбудӣ надора. аввалаш худованд куклача молай стойкаи хубам дорад. ноз масъала аҳлишам нишон метиҳем. подписчикони азиз, на масъалаи аҳлиша бибинед, бе ягон камбудӣ на синаша меқапи мола чучакои дур синаи сабз сафед дорад. бародарони азиз, ина бинед чӣ хел поша бардошта истода ки биқапе биҷӯшена. ина ягон камбудӣ не бо меқапи. бародарони азиз, ина бе павза меқапи тарафи қафо чуҷана якан тарак пеш биста пота бардошена. ина бародарони азиз, ягон камбудӣ надора. ина каш барод ки адлоҷон ина чучакои сафеди хишро дорад. хишро бо диққат тамошо кунед. подписчикони азиз, нагуфтананд ки гуфтем гузаштем, бояд бургам такроша бахшиши зиёд. мол қарор дорад дар шаҳри Бухтар. касоне ки ба шаҳри Бухтар қарибанд метавонанд ки биёнд дар хона айпешӣ бибинанд, баъдан харидорӣ кунанд. рақамҳои телефони 117 38 98 78 ватсап имо ҳаст. 24 соата кор мекунад. занг бизанед, харидорӣ кунед. нақшам нархи дастрас бародарони азиз 14800 сомонӣ муомила дорад, доставка дорад. бародарони азиз, дар нархи мо гуфтем гузаштем ки 14800 сомонӣ муомилашам ҳастай, доставкашам ҳастай. фақат успед кунед, харидорӣ кунед. иншоалло ки касе рам ки мол кунад, ин мол зарар намекунад. мол бародарони азиз барои як хоҷагиро обод мекардагия. иншоалло ки молаки базебакай, бениҳоят молак стойкаи хуб дора. ира бич хел стойкаш базебаки ягон наметавонед фикраш чихти базеб места бено бардошта. ина бародарони азиз, бандаш поёна диде. ина та мол худаш стойкаи хуб дора. иншоалло ки мол базебак молай касе ки мол кунад баракатам ёва. подписчикони азиз гироми қадр, лайкотона бизанед, дастгиритона фаромӯш накунед, фикри ақидотона бинависед. сухана хуб шаб сухани негуфтан садақаи. бародарони азиз, ай сухани бе ягон каса хиш намеояд. касера ки сухани нег мея иншоалло ки аҷри собан дорад. касе ки харидора фақат занг бизана, харидорӣ кунед. бародарони азиз, худованд ҳамаи бародарони мусофири ғариби моро барори кор сарбаландӣ хонободӣ насиб гардона, ризқи рӯзишона зиёда гардона, омадани дидори падару модаршонам насиб гардона. ҳамаи бародароне ки дар ватани азиз монанд, дар инами тоҷикистони азизи меҳрубон, ҳамаша аҷамӣ балофатҳо худованд нигҳбон бошад. доимо ватани моро тинҷ амон нигҳ дора ки ба рӯзҳои наздик ки ба шумор мондааст, рӯзи 35-солаги истиқлолияти тоҷикистон ай. иншоалло ки ҳамаи мардум осудаҳоланд. беҳад ватани худмон аввалаш худои бузург тинҷ амон ай ки касе чӣ хеле мефора зиндагӣ мена, чӣ хеле мефора кор фаъолият мена, ягон монегӣ надорад дар зиндагӣ фаъолияти мо. шукронаи ҳамин давлати миллата мекунем, шукронаи тенҷира менем ки ҳамин хел доимо сарбаланду осудаҳол бошанд мардуми тоҷикистони азиз. то наворҳои оянда худоҳофиз.